янкара мебини пушд мерава гуфти гапо духтаро дидини мазор кам нест инами материалои итальянка комбахтои итальянка ина духтаро бори дубай якм даст оптави кан якни мазор барои шумо марама дига цветошам ҳастай металликшам ҳастай дига цветоша ина биненда духтаро чӣ хушручаян марамат холои туйдор рақамо ҳастай инам хе материалои эксклюзивни бо нархи дастрас дар кортон боша инами рақамода занг занен дигар намудошам расмоша мепартоян моделоша мепартоян ба зур тамошо кунен интихоб кунен марамат бисёр ами итальянкаора комбахтои итальянкара мепурсидем духтаро нигоҳ кунен ҳамин итальянка хитон медонем ки 2,500 сомона ина марҳамат хушрувош инаму тозаоша барои шумо 1,500 ёфтагием инаиш бо ваеша металликша диден последний моделиш марҳамат каседа инам хе комбахтои оригинали металлик дар корай ҳозир ай пеш бо нишон метам ҳам металликаш ҳами ино ҳеҷ хол дар кор нестай и расветкоира бинен ва иқа хушрува ёхи духтаро нархаш барои шумо 1,500 холои туйдору туйравум ина марҳамат интихоб ҷош да бурда шумо дар расонанд любой цветош любой намудош ҳастай мана марамат фақат интихоб кунен вай охи духтаро нигоҳ кунен гили туркӣ дар итальянка омадай дусангаш задян ба дараҷаша фасон ира бинен охи чихе хушру чихе расветкои фасон дора ина кушодагиша бинен духтаро беҳад варианти хушрувай сангчаошам беҳтарин задагай бинен роҳат мулоимак хушру светли дар курай тона чомни дар курай любой таш ҳастай ҳозир ҳамин чиз ҳозир беми модели последний модел гуфти гапо дар бозор амия бори пеши бозор бори пеши бозор гуфти гапо ҳам барои очаҷоно ҳам барои духтараку барои ҳама ҳастай свети торик дар курай рӯшан дар курай любойтиша меёвен нархаш духтаро 250 сом не барои шумо 200 сомон доставка ҳамагӣ 10 сом я доставка то ина доставка ҳамагӣ 10 сомон марҳамат фақат интихоб кунен ира бинен худ чихе хушручаяй мана марҳамат фақат доставка доран интихоб кунен ҷош да бурда шумода мерасонанд ана бедав ки дантела скидка кардан бо падарка мондан духтаро нигоҳ кунен дантелои сер сангаки фасон 250 сомон чихолош падарка чихолош 3 метраи пурраи оригинал ай марҳамат чихолош тоза паплинакай ки дар аними тобистони гармӣ мепӯшӣ роҳат мекунӣ духтаро беҳтарин вариантай мана каседа дар курай ба дараҷаш расветка бисёр дорад доставкаш ҳамагӣ 10 сомонай сангошон ҳамаш сваровски оригиналай ина нигоҳ кунен да интихоба шумо нависен духтаро нависен бо расмоша мепартоян кадом намудаш дар курай интихоб кунен тона ҷош да бурда шумо да доставка мекунанд ина чихолакоша дидесена 3 метраи пурраи оригинал простоякон не духтаро ана акция духтаро бедавен ки тамом нашава акция грандиозне дар дантелои оригинал нигоҳ кунен духтаро нусхаи сангша дидесена ё оригиналои фасонояй 250 сомон шудагай чихолуш 3 метра паплинои оригинал айко анамхали бо падаркаяй бо доставкаш бошад 10 сомонай ина марҳамат нигоҳ кунен охи ира билен чи қарасветкои хушрувай чихолоша дидесена ҳамаш намхе падбор кардагай чихолоша бинен чихе фасонча чихол шумода падарка мешава духтаро гили дантела бинен оз чихол мемонанд биненда чихе хушру метова духтаро фақат интихоб кунен ина марҳамат любой цветош ҳастай цветои топови инам хе фасонак ино ҳамо дантелои лавдомани айко ҳамат мепурсед анам хали дантелои лавдомани фасони сер сангаки хушрувакай любой тиша биги доставкатон мекунад ҷошда бурда шумода мерасонанд духтаро ёфтум духтаро нигоҳ кунен любой намуд болиштои оригинала ёфтум нархаш арзон бовар мекунен ин чоркунҷаш ҳам ҳамин нархая чоркунҷаш ина дарозош нигоҳ кунен ина ино аллергия пайдо намекунен руда ҳарчи намеброя мақсад ина марҳамат нархаш шок 80 сомон кадомеша мегирен донаш 80 сомон 80 сомон мана параш 160 сомон мешудай ина бинен болиштои оригинали фасони хушру бисёриё аз ин болишто пурсида буданд мана марҳамат лечебни хоби шумо бои бароҳаттар мешава хеле болишто кати фақат интихоб кунен ҷош да бурда шумо да доставка мекунанд 80 сомон донаш ин тарафама ҳамаи болиштошон тамошо бино бо касе агар пара мегирад доставкаш бепул мешудай диден духтаро дона бигирен донаш 80 сомон ай мақсад я донаш ана вақте пара карда мегирен 160 сомон меша параш доставка ройгон рақамо ҳастай дар экран багирен сраза холои туйдор духтаракои хушру болиштои оригинала багирен заказ кунен ира бинен охи оригиналои хушрувои вой ма яки мековен ку ина ёфтум тона беҳад хушру